дар ин видео тамошо мекунем сета ҳолатҳои ғайриёдӣ ва тарснокиро ки дар беморхона рух додааст. агар хелфикр кунем хиди беморхона бисёр одамо ассоатсироват мешава ҳамчун ҷое ки одамо аз қарор доштан дар уҷа метарсанд, но дар уҷа ба ғайр аз ин кору бародаро дигар корҳои ҳам рух метавад ки хеле ҳам тарснокай ва на ҳама мебина. дар ин видео бошо ман возможности ин ҳолатҳоро дидана ба шумо пешниҳод мекунам. ҳамада салом алейкум бародаро, хуш омадем ба канали Сем Шарипов. бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов, яъне одаме ки бо камтар тарсҳои шуморо бедор мекунам. агар шумо тарсида бошен, хабаре ки ҳозир ман барои шумо мегӯм ин бо шуморо хушҳол мекунад, яъне ки бародарот возможности ҳастае ки шумо дар ҷанговару бозингаро сум кор кунен, яъне ки ба ссилкаи дар комментария закрепичида бигзарен, регистратсия кунен. ҳама намуд ҷангҳо бозиҳое ки ба наздикӣ бояд бигзара рӯи хати ҳамаша дар сайт шумо мебинен ки ба наздикӣ ки бой дора, ки ҷанг дора. ва агар шумо прогноз дода бутонен кадом даста ё кадом ҷанговар ғолиб мешава, шумо метавонен дар даста ё ҷанговари дӯст доштаи худтон сум кор кунед. ва фаромӯш накунед бародаро ки агар полни регистратсия кардагӣ бошен шумо дар якум депозитон то 6500 рубла в зависимости аз суми мондагитон бонус ба даст меорен. ҳам ссилка барои регистратсия ва ҳам промокод барои бонус ба даст овардан дар комментария закрепичидагиа. ба гуфти парапсихолого, больницаҳо яке аз ҷойҳое ҳастае ки ҳамин хел чизҳои ғайриёдӣ бештар рух метавад. хотири чӣ ки энергияе ки беморхона дар худаш мегирад, яъне ки шумо медонед ки беморхонада бисёр одам мембарад, бисёр одаморо мурдашон аз уҷа мебароранд, бисёр одаморо дардошон дар уҷа гузаштагиа ва ҳама гуна одама больница дидагиа. ҳам одами хушҳола, ҳам одами ғамдора, ҳам одами бемора, ҳам одами вазнина ва ҳам ҳолатҳое ки одама зинда оварда ва мурда бурдагианд. аз ҳамин хотир парапсихолого мегӯянд ки мумкин аст ки дар беморхона рӯҳ ҳам бошад. ва бародаро, мақсади ман ин нестае ки шумо бояд аз беморхона битарсед. не, одам фақат аз як Аллоҳ бояд битарсад тамом. но ин мнение парапсихолого аз чизое ки дар ин видео мегӯем. ин видео хеле дар интернет машҳура, паҳншидагиа. яке аз видеоҳои даҳшатноки ҳастае ки дар беморхона ба навор гирифта ва дар интернет паҳншидагиа. як чизане ки гуфтан дар кораи бародаро ки то ҳозира маълум нестае ки ин дар ҳақиқатан ам ростае ё ин ки фейкае. хейша метавонад ки экспертҳои канали ма дар комментария бинависанд. ин видео ба навор гирифтагиа соли 2008 дар беморхонаи марказии Мексика. дар ин видео духтура ба навор гирифтест, яъне ки ногаҳон дар камера як чизи дигар меафта ва шумо боша ба диққат тамошо кунед ки ин чие. Es que te estoy enfocando a las boobies. Ah, no mames. ¿Qué? Pasó algo. ¿Qué pasó? No mames. A ver, ven. No mames, pasó algo, te lo juro que pasó algo, Se mueve, ya se mueve. Vete a la verga. Yo no voy. No mames. ба диққат тамошо кунем бародаро. бале, дар тиреза касе гузашт. дар нигоҳи аввал фикр мекунед ки ин просто коридораю, як кас давид, не ки не бародаро. ин ҳуҷрае, ин коридор нест. вақте ки камерачӣ ин одама мебине гузаштанша, ҳайрон мешава ки дар уҷа ҳеҷ кас набуд ва ин ба уш ҳаст куҷо рафтеса. дари ҳуҷраро мекушоянд, медароянд, дар дуру ҳеҷ кас нест, не ки не асбоб худаш ҳаракат кардеса, мисли ки ура касе тела дода боша. Ну нахер. Отец! касе агар тела дода боша ҳам ки ва каниша одам дар куҷоае. Мана калешош! ва реаксияи худи духтуро ҳам хеле ҳам ҷиддие ва аз ҳамин реаксия хулоса бароварда фикр мекунед ки ин ростае. реално охи бародаро, шумо тамошо кунед ки кадр баридагӣ нестае, кадр монтаж кардагӣ нестае. пас одам куҷо рафт? уҷа коридор нест.
чизе ки ҳозир шумо дар ин видео мебинед ишам хеле ҳам ғайриодия ба чӣ хотире ки одаме ки ба навор гирифтаистай больницара аз овозуш маълумае ки хеле ҳам тарсидагие. Аз чӣ хотир тарсидагие? Аз хотире ки овози гирияи гудак шунавидесай, не ки кор бародаро невозможное. Не, ман намегӯм ки гирия кардани гудак невозможное, гудак гирия мекунад, но гап дар ин ҷое ки гудак набоша чӣ хел гирия мекунад, яъне ки дар ҷое ки овози гирияи гудак омадаистай дар асл гудак нест. Like cuál, loco. Que gran puto. Hola. Даже мексикансай ки нигоҳ кунед ки аз тарсара привета хола гуфтесай, тоҷикиро ёд гирифтай. Hola. Hola. Ya cantaba cómo se mueve, loco. Hija de puta. Salí, yo no te tengo miedo. Y si vos no me tenés miedo, salí. Дем бародаро, ҷои тоҷикиро ёд гирифтай. Кия дар ин ҷо мегӯяд? Salí o voy a entrar. ¿Quiere que entre? Hablame, será. Dale. Аблаи чӣ ту мегӯям метарсонӣ? Señor candado, viejo, acá está mi mano. Намедонам бародаро, ё ки тоҷикиро ёд гирифтай, ё ки ман мексиканскиро ёд гирифтам. Voy a entrar. чӣ хеле ки шумо дидем бародаро, овоз аз ҳоҷатхона баромадаиста буд ва замоки дари ҳоҷатхона ҷунбидеистай. Вақте ки мард дара мекушоя, ягон кас дар дуруни ҳоҷатхона нестай. Агар просто бовар накунем ки ягон чизи ғайриодие ва анализ кунем ки чӣ хеле звук метавона бароя, хай намешавад ки бигӯем дар этажи дигари ягон кас буда, аю туалет бай гуфта, овоз аи унитаз баромада, невозможно аюхи. Но шумо бинависен дар комментария ки шумо мешиден дар ҷои чӣ кор мекарден. Хай у қадар страшни ҳам нестай. Барои чӣ хотири страшни нестай ки сами главне буруктон тар намебироен аиҷа. Барои чӣ буруктон тар намебироен? Барои нотарс нестен? Не, барое ки ҳоҷатхона да пештонай. чизое ки шумо дар видеои пешинаш диден метавонен ҳар хел фикр кунен ки ира ягон намуд фаҳмонда мешавад. чизе ки ҳозир тамошо мекунен ира ягон хел фаҳмонда наметавонен. Ну ман хел фикр мекунам хай агар фаҳмонда бутонем пожалуйста комментария кушодай. дар беморхонаи Анхел Пикилья дар Аргентинаи видео ба навор гирифта шудагие ки коргаро коридори беморхонаи кӯҳнаро тоза кардаистанд. яъне ки дар кадр дида мешавад ки оби болои пол меҷунба ва дар як лаҳза ба назар мерасад ки гӯё кадоме ба чиликиш об атов додистай. ¿Qué será? Parece que alguien atrás se la tira. Sí, sí. Es el viaje. ¿Qué será, no? Parece una mano que hace así. Pide ayuda. Hace más que hacer. бале, ҳозир якум фикр дар сари шумо омад ки дар пол шкофай мисли душоворӣ об поён рафтестай ва ҳамин хел эффекти ҳамчун гирдоб ворӣ мешава агар ки маркази пол шкоф боша, сурох боша. Неки не бародаро, якумуш ки агар сурох боша, диаметр яъне ки маркази овда ҳамчун гирдоб мешава ва ӯ тағйир намеёбад. Маркази ҳамун гирдоб места дар як ҷо. Айра бинен ки ҳар тараф рафтестай. Якум, дуюм ин ки пол сурохӣ надора ва ҳатто агар сурохӣ ҳам медошт, об бояд кам мешид, не ки об кам намешавад.
ана ки намедонам чизе мегин намегин. Ман фикр қади шуморо мемонуму ҳамада хайр. То видеоҳои оянда, видеои пешнарам тамошо накунед ки дар болои экрани шумо баромадагиай ва барои оне ки видеои нава пропустид накунед, дар канал обуна шавед ва зангулара пахш кунед. ҳамада хайр, то видеоҳои оянда.